салом алейкум бародаро ва тамоми касое ки моро дидесте ва дастгирию поддержкаи худтона барои мо дарёғ намедоред. бародаро, мо дар як видеои пешинаи худмон ваъда карда будем ки видеоролик мекунем ва дар видеоролики худмон нишон медиҳем чӣ хел ютубда видео ё ки кино бе реклама тамошо кунем. бародаро, мо дина видео карда будем бародарои азиз, каналда гузоштем. мутаассифона видеоролик да видеои каналои СТВ ғалтида буда, видеомона заблокировать кардан. бародаро, ҳозир мо насиб карда боша видео мекунам, видеода ҳаракат мекунам, нишон батам чӣ хел мешава ва ҳаракат мекунем ки то ки ҳамин видео як хеле шава ки ягон одам жалб карда натонам видеоро заблокировать накунам. ҳастанд бародарое ки шояд ҳами ҳиларо донанд, ҳами фишкаро донанд, ки бо ҳастанд бародарое ки ҳамира намедонанд, ҳами роҳҳоро. мо барои ҳама бародаро чиста ҳами видеоро мекунем. бародаро, ба ҳамин хотир бародарои азиз, кадоми каналда подписатсия кардагиай по-братски видеоро поделитсия кунед, то ки дигар бародаром ҳамин видео бохабар бошанд, ҳамин канал бохабар бошанд. кадоми подписатсия кардаги нестай бародарои азиз, по-братски бозам подписатсия бикунед каналда, лайки комментарий нависондана аётон набуред. барои ютубда даромадан видеоро бе реклама тамошо кардан ба моро чӣ дар кора бародарои азиз? мақсади ин видео чие бародаро? ҳастанд бародарое ки ютубда медуранд кино тамошо мекунанд. вақте кино медуранд дар ютуб тамошо мекунанд бародарои азиз, вақте ҷои қызиқи кино меояд, ки ҷои қызиқи он видеоролик меояд, реклама сар мешавад мобайни видеода бародаро. ай бора ҳамамо хабардорем, бохабарем. ранги мега ки ҳамин видеоро дар телевизор тамошо кардаиста бошӣ, чӣ хеле дар телевизор тамошо мекунӣ, ҷои қызиқи кино мешава, рекламаро запускат мекунанд. ба ҳамин хотир бародаро, ҳозир мо нишон медиҳем чӣ хел мешава ҳамин кору бор. бародарои азиз, гуфтагори бародаро чордаҳам сав нурло алиев бойдош бародармо Таҷикистон, хати як савараи рис Александр Гриднев хати борида панҷум бои шо бародар бурдашудааст, ягон паразони надорад. аввалиго фақат ҳамин хел победасти инҷо дар чорани реклама нестай бародаро. бародарои азиз, ҳозир ман як хеле мекунам ки ҳамин видеои моро заблокировать накунанд ва ҳамин раҳ ман барои шуморо нишон медиҳам. ман умедворам ки шумо бародаро мефаҳмед ҳамин видеоро, ҳамин ролика мефаҳмед ва чӣ хеле ҳаст ҳам хел мекунем. барои видеои моро заблокировать накардан бародарои азиз, ман медорам канали худам, допустим ин видеои якумо лағат мекунам. бародаро, инами хати плейлист ай, инами хати дестемиш, инами хати ки айтай видео мерава кунам, хати плейлист ай. бародарои азиз, мумкин ки бисёри шумо бидонед ё ки масалан ҳастанд бародарое ки надонанд, ҳамин хати плейлист ягон видео да медроед, дар ҳамин хати плейлист точкаҳои нуқтаакҳои зардак пайдоанд. масалан баъзе видео да ҳастай 3-4 та ҳастай, баъзе видео да ҳастай 5-6 та ҳастай, баъзе видео гада мешава 15 чӣ мешава. масалан бародарои азиз, хеле нуқтаакҳои зардак мешава. вақте ки ҳамин видеои мо бозӣ карда то ҳамин хати плейлист он нуқтаи зарда меояд, дар нуқтаи зард мераса, реклама сар мешава бародаро. барои видеоро бе реклама тамошо кардан мо чӣ кор мекунем? мо ҳамин хати плейлиста просто мехарем бародаро, то охирша мебарем, видео тамом мешава, бо айсари нав мемонем видеомона, айсари нав мемонем ва точкаҳои зард гум мешаванд. бародаро, мо умедворем ки шумо роҳи ҳамин ҳиларо фаҳмиде. просто видео медроед, видеои роликаш бисёр бошад, то есть рекламаш бисёр бошад, айсари видео то охири видеоро бо мебарем хати плейлиста, видеоро айсари нав переключат мекунем, бе реклама, бе ягон чиз тамошош мекунем. бародаро, просто барои тасдиқ кардани худтон як бор будрои ягон ютуб каналда, то есть будрои ягон видеоро вибират кунем, видеое ки рекламаш бисёр дорад, ҳамин кори гуфтагиморо анҷом бидие. баъд результати ҳамин кора бародарои азиз ҳатман комментарии видеода бинависонед.
бародарои азиз, як чиз дигар нагуфта намона ки вақте ютуб медурад аксари ютуб видео ролика мемонӣ, баъзе бисёри роликҳо мемонӣ аксараш реклама сар мешава. мутаассифона ӯ рекламаро мо айбан бурда наметонем, маҷбурем ки 5 секунда 10 секунда як чикор мекунем, тамошош кунем рекламаро. Рекламое ки мо байни видеода мешава, ана ӯ рекламаҳоро бародарои азиз мо ана хел роҳ хати метонем ки ҳила кунем ва дид кунем, то есть бе реклама тамошо кунем ами видео роликҳоро дар ютуб. Бародари азиз, як бори дигар мегӯм по-братски, кадоме каналда подписатсия кардаги видеоро поделиться бикунед, то ки дигар бародарон хабардор бишаванд. Кадоме подписатсия кардаги нестай бародаро каналда, ҳатман подписатсия бикунед ва результати кори худтона ҳатман таи видеода бинависонед бародари азиз. боқӣ паноҳи ҳамаи мо шумо ба Парвардигори Карим бародари азиз. Худо нигаҳдор.